дар давраи 7 моҳи сипаригаштаи соли равон новаста аз баргузор намудани суҳбату вохӯриҳо ва гузаронидани чорабинию амалиётҳои мақсаднок аз тарафи роҳбарият ва кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва зершӯъбаҳои он дар шаҳру ноҳияҳо дар роҳҳои нақлиётгарди вилоят 151 адад садамаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 62 нафар ҷон бохта 163 нафар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. тибқи таҳлилҳои оморӣ бештари садамаҳои нақлиётӣ дар натиҷаи баланд намудани сурати ҳаракати воситаҳои нақлиёт аз меъёри муқаррар кардашуда риоя накардани қоидаи сабқат ва ҷойвазкунӣ содир гардиданд. ҳарчанд дар ин бора борҳо гузоришҳо омода намуда тариқи васоити ахбори omma ба самъи аҳолӣ расонида бошем ҳам ҳанӯз вазъ дар ин самт ташвишовар боқӣ мемонад. иштирокчиёни ҳаракати роҳ алалхусус баъзе аз ронандагони воситаҳои нақлиёт нисбати ҳаёти худ ва дигарон беэътиноӣ зоҳир намуда дидаву дониста талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон мекунанд ки боиси рух додани садамаҳои нохуш ғаму андӯҳ ва мотамсаро гаштани чандин оилаҳо мегардад. санаи 2 августи соли 2019 тахминан соатҳои 23 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи скутер ҷабборов Суннатулло Абдунабиевич истиқоматкунандаи деҳаи Истиқлоли шаҳраки Спитамен ҳангоми ҳаракат дар километри 277 шоҳраҳои Душанбе Хуҷанд-Чаноб дар ҳудуди деҳаи Сафедтеппаи ноҳияи Спитамен аз сабаби баланд намудани сурати ҳаракат аз меъёри муқаррар кардашуда аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба қисми қафои воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra рақами қайди давлатии TG 6493 К02 таҳти идораи ронанда Бобоев Давлат Муқимович истиқоматкунандаи деҳаи Боғикалони шаҳри Истаравшан ки дар як самт ҳаракат мекард бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи скутер Ҷабборов Суннатулло аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ана ин аст оқибати сарфи назар намудани талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ки ба чандин оилаҳо оҳу нола ва андӯҳи гарон овард. алҳол аз рӯи ҳодисаҳои мазкур маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда барои муайян намудани сабабу шароитҳои ба онҳо мусоидаткунанда аз ҷониби шӯъбаи тафтишоти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ тафтишоти пешакӣ идома дорад. бинобар ин роҳбарияти шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ аз ҳамаи ронандагони воситаҳои нақлиёт хоҳиш ва талаб менамояд ки аз мисолҳои дар боло овардашуда хулосаи зарурӣ бароварда ҳангоми нишастан паси чамбараки воситаҳои нақлиёт доимо бо диққату эҳтиёткор буда сурати ҳаракати воситаҳои нақлиётро аз меъёри муқарраршуда баланд накунанд ва ҳеҷ гоҳ гунаҳгори рӯйдодани шуин садамаҳои нақлиётӣ бо оқибатҳои вазнин нагарданд. чуноне ки мегӯянд илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ аст.